از این روز عبارتا ما کوشش میکنیم که هر یک تعمیری که ما تلفن میکنیم حتی تلفن‌های شما رو نواربرداری کنیم در یوتیوب مونیم و نفرانی که خواهشمند تماشای همین خیلی نوار. سلام علیکم برادران. телефон Ikramak сайту 334 аккаунт Google дагалдаги. Мози шуморо ма ишон метам чихел дар домашние условия мақсад дар хона чихел ҳамин телефона аккаунт Google гирифтан дар корда. Агар адрес электронии почтатонро надонед мақсад роҳи осонша ма ишон метам чихел мера аккаунт Google мегиред мақсад. хай вайфайтон гирён боша бо хубай дар кор як хел телефонада дар кор мешавад да вайфай. Рафтем бачо. Не знаю, что камера жахем пропустить. На интернет гирён боша дальше мерава. Проверка доз мерава. Ана. Иҷа адрес электронии почтатонро бидонед, агар телефон гирён меша кор мекуна полни. Неки надошта бошед, на далера межахи иҷо намеравад. Дига ҳаминҷа места мақсад да не. Ана барои чӣ кор мекунем бародарон? Ҳарфи ара межахем болошта местем. Настройка да. Настройка клавиатуры. Это кидроем. Исправление текста. Исправление текста дроем пользовательский словарь. Инжа русский. Инжа плюс амежихем бародаро. Инжа любой харфа мақсад менависем. Любой харфа. Инжа поиск. Ана инжа бад менависем. Арфи Н хати менависем, Н идем русский хати. Настройка голосового ввода недроем. Настройка голосового ввода кидромем, синтезатор речи. Иҷа кидромем, иҷа на сурати настройка. Иҷа медроем. Бародаро да кидромем, установка голосовых данных. Иҷа медроем бародаро. Бада инҷа на сета кнопка ира межахем. Сета нуқтача. Лицензия открыть по межахем ира. Да амиҷа метавонем ки любой ҷӯша мақсад болои ами любой ҷои амида бижахем бестен. Болои любойш да бижахем бестен на. Чорта та значок меброя. Ана значоки поис шуда межахем шумо бародаро. Google ҳуй мешава. Чихел дидесен Google ки ҳуй шид. Ира гум ира мешакем. Я чистка мекунем. Настройка. Эн межахи худш настройка мебирем. Настройка да медроем бародаро. Поён мерем. Восстановление и сброс. И галочкаро мегирем. И галочкашан мегирем. Окей. Сброс данных DRM. Лицензия. Ирани удалить мекунем. Ирани удалить мекунем. Назад. Сброс настроек. Ваш аккаунт. Ҳама чизо мақсад удалить мешавад. Аккаунт пока чизи дора, ҳама чизош удалить мешавад бародаро. Стрейт всё. Бародаро. Ждат мекунем, кай телефон гирён мешавад. Обычно як 10-15 минут, 20 минут як хел телефон. Ҳамин хел прошивкаш долго мақсад меравад да. Гирён мешаваш долго гирён мешавад. Як хелш тез гирён мешавад, як хелш долго гирён мешавад. Хелози хати шумо мебинем ки дар чанд қадам гирён мешавад мақсад. Бозӣ мебинем ино. Дар чанд қадам телефон гирён мешавад. Звукш буромад мекунем. Запуск дер метам мақсад да запускша. Мебинем ки кай гирён мешавад. роҳи осонаш ҳамин мақсад да бародар. роҳи бепулаш мақсад бигем да. ягон сум расход намекунӣ. хай ки интернет бояд мақсад гирён бошад да вайфайтон ки ҳамунҷа бояд то ҳамун ҷое ки аккаунт мепурсад то ҳамунҷаро биравад. ана ҳамунҷа да дига ягон ҷо рафта шумо наметавонед. Фақат через ҳамун настройка чихел ки ишон додам. Через ҳамун настройка бародаро медроем. Мақсад аккаунтона полни мақсад тоза мекунад да телефона чӣ чизи дорад. Тоза мешавад як бора полни аккаунт аккаунтчан тоза мешавад.
хай бо чӣ саволишид мақсад бо ҳам номфомро мемонем комментариёда бинависен лайк монем подписатсия кунем бародаро мо дар хизмати шумоем ай чӣ бугум дига хай чӣ хизмат чиз любой телефон фарқ надорад беғар за айфон айди 6 шикаста намешавад бародаро пешакӣ мегумтон беғар за айфон любой телефона аккаунтша шикаста мешавад чӣ бугум хай бо чӣ саволе ки дорем мақсад комментариёда бинависен номроро мемонем занг бизанем чӣ саволе ҳаста мақсад чиз дар кортона ҳаста любой чиз ин мақсад бо мо дар хизматем бародаро чхел дидесем бародаро на телефон гирён шид бо чхел ки аввал будам хеле наоз попробуем мекунем ки мақсад чхеле аккаунт суроғ мекунам ё намекунам пропустит чхел бародаро мебинем оз дига ҳичи суроғ намекуна ина учени кнопкаш набуд дале учен вайфай мегуфт гирёнка анози ҳичи ягон кнопка надора бародаро ина чхел мебинем ина дале меҷиқем ина мега ки мақсад ягон чи неста метонем бе вайфай бе ҳичи далчи бирен настройка кунем оке меҷиқем ина бародаро дале пропустита меҷиқем оли блокировка дар кор неста монда ай галочкора гирем хубае дар кор неста озирашта оли галочко дале ина бародаро добро пожаловать ну марҳамат ина настройка аккаунти ягон аккаунт надора бародаро аккаунт шайнак взломат кем бигем ягон аккаунт надора ин оз ман ишон метавонам шуморо от телефоне ина модель телефон Micromax IQ 334 андроиди 51 буд аккаунт гирифтемш мақсад ина бародаро бо чӣ хизмат шид мақсад бо ҳамиҷаем комментарияда бинависен бародаро мақсад дар паноҳи алло бошем чӣ хизмат шид бо мақсад ҷавоб метем комментариятонда панотон ба худо бародаро салом алейкум бародарони азиз ҳама каса хуш омаден ана айфона ба паядник ҳуй намекунанд чиша болтоша и паядникай и айфон 6 бародарони азиз ба ҳамаи шумо гуфтаниям ки мо дар шаҳри Екатеринбург дар Таганскира таги Мосда кор мекунем нафароне ки телефоношон айфоношон смартфоношон вайрон аст ё ки телефони кнопкашон марҳамат абрашатсия кунем биёен номерҳоро дар болои экран мемонем телефонтонам ба пуррагӣ вай мекунем таъмир мекунем яъне ремонт мекунем метиҳемтон касе ки намедона мо дар куҷоем ба номерои телефон занг зана мо хоҳиш дорем аз ҳамаи шумо ки аз имрӯз ибораттар мо кӯшиш мекунем ки ҳар як таъмире ки мо телефон мекунем ҳатто телефонҳои шуморо наворбардорӣ кунем дар ютуб монем ва нафароне ки хоҳишманди тамошои ҳамин хел наворҳо бошад марҳамат тамошо кунед ва ҳар касе ки мехоҳад самостоятельно дар хона телефони худро агар омада натонад ё ки дар дигар шаҳрҳо бошад ҳамин телефони худтона бо диққат мо ба забони тоҷикӣ мекунем бо диққат гӯш кунед нигаҳ кунед иншоалло ки фикр мекунам ки шумо ҳам ремонт кардани телефона ёд мегиред ҳай худо ҳофиз ҳаматона худои нигаҳбон боша мо корро сар кунем ана и айфона мо кӯшиш мекунем ки ба атёрка ҳӯй кунем атёрка қатъи ҳӯй кунем на ин ки ба паядник агар ҳисоби надонистани мо шумо мақсад касе ки таъмир намедона баъд хиёл мекунад ки паядник қатъи мақсад болтои айфона ҳӯй мекунем не ба ишӯхӣ буд нафароне ки хоҳишманданд марҳамат ин наворро ба дигаро паҳн кунанд ки дигаро ҳам тавонанд тамошо кунанд аз чунин наворҳои нав ба нав ин проекти нави мо усто амаки сартароше